баланд бардоштани маърифати молиявии шаҳрвандон дар меҳвари сиёсати имрӯзаи ҳукумати кишвар қарор дошта. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пардохтҳои ғайринақдӣ ҳамеша чораҳои муассир меандешад. салом бинандагони азизи телевизиони илм ва табиат. дар барномаи навбатии маърифати ҳуқуқӣ атрофи пардохтҳои ғайринақдӣ бо иштироки ҳуқуқшинос суҳбат хоҳем намуд. дар студия қарор доранд Фарида Одиназода, ҳуқуқшинос, корманди Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омадед ба барнома. аввалан мехостам вобаста ба паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишвар, ки дар қатори дигар самтҳо ба масъалаи пардохтҳои ғайринақдӣ низ ишора намуданд, суҳбат намуда бошем. тавре ки пешвои миллат ба вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд, дар 2 соли минбаъда низоми пардохтҳои ғайринақдиро дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла нуқтаҳои савдову хизматрасонӣ пурра ҷорӣ карда, ҳамгироии фаъолиятро дар ин самт таъмин намоянд. вобаста ба ин мегуфтед, ки маърифати молиявии шаҳрвандонро ҷиҳати пардохтҳои ғайринақдӣ чӣ гуна баланд бардоштан мумкин аст? ташаккул додани маърифати молиявии шаҳрвандон ва баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ яке аз самтҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии ҳар як кишвар ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз ба ин масъала асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар, ки санаи 28 декабри соли 2024 баргузор гардид, иброз намуданд. ташаккул додани маърифати молиявии шаҳрвандон ва баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ вобаста ба татбиқи самараноки сиёсати иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар хело муҳим мебошад ва гузариш ба низомҳои пардохтҳои ғайринақдӣ бошад барои ноил гардидан ба устувории молиявии давлат нақши муҳим мебозад. рушди технологияҳои рақамӣ бе ташаккулёбии инфрасохтори пурқувват, инчунин идоракунии андоз ва истифодаи технологияи инноватсионӣ ва рақамикунонии андозсупорӣ ғайриимкон аст. аз ин лиҳоз пешвои муаззами миллат дар паёми худ ба ҳукумати мамлакат ва вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд, ки вобаста ба амин сатҳи маърифати молиявӣ ва баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ чораҳои зарурӣ андешанд. инчунин дар паём қайд гардид, яъне ба вазорати молия, ба бонки миллӣ, ба агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, ба хадамоти гумрук ва дигар вазорату идораҳои дахлдор онҳо вазифадор гардиданд, ки ин масъаларо вусъат диҳанд ва истифодаи технологияи рақамиро ҳар чӣ зуда дар кишвар бештар намоянд. дар шароити имрӯза, яъне ҳамаи ин таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мебошад ва вобаста ба ин масъала, яъне дар 6 соли охир таҳти ин роҳбарият даромади бюҷети кишварамон низ афзудааст. масалан, дар соли 2024 даромади молиявии кишварамон, яъне бюҷети давлатиамон ба 48,9 миллиард сомонӣ расидааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 5,8 миллион сомонӣ зиёдтарро ташкил медиҳад. ҳаминтар ҷорӣ ва вусъат додани ҳамин низоми пардохтҳои ғайринақдӣ дар кишвари мо хело муҳим мебошад ва барои таъмини шаффофият, инчунин амалиёти хизматрасонӣ ба ҳисобгирӣ ва пешгирии коррупсия ва ҳадафҳои ташаккул ва рушди ҳукумати ҷумҳурӣ, яъне электронӣ, заминаи мусоид фароҳам меоварад. аз нигоҳи шумо имрӯз маърифати молиявии шаҳрвандонро чӣ гуна баланд бардоштан мумкин аст ва шаҳрвандон бештар ба кадом санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ бояд такя намоянд, ки то донишҳои ҳуқуқи молиявии хешро бештар намоянд? шаҳрвандон аввалин дараҷа ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, ки аввалин дараҷа он аз Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад, яъне амин супоридани андоз, қарзиш конститутсионӣ ҳар як шаҳрванд ба шумор меравад. масалан, қонунгузории андозро аввалин дараҷа риоя намоянд, ки аз Конститутсия сарчашма мегирад ва аз Кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи
боҷҳои давлатиро дар бар мегирад ва санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ва санадҳои байналмилалие ки Тоҷикистон онҳоро эътироф карданд дар ин масъала мусоидат менамояд. Инчунин воқеан дар шароити рушди иқтисодии бозорӣ ва маърифати молиявӣ ва фарҳанги андозсупорӣ барои амин унсури муҳими соҳаи иқтисодиёт ва иҷтимоии кишвар хело муҳим ва мафҳуму таҳлилҳои ин вобаста ба баланд бардоштану фаъолияти яъне сатҳи молиявӣ ва масъулияти шаҳрвандон дар назди давлат мусоидат менамояд. Маърифати молиявӣ гуфта маҷмӯи донишу малака ва муносибатҳои шаҳрвандонро мефаҳмонад ки вобаста ба ин яъне қарорҳои дурусти молиявӣ қабул намоянд ва захираҳои худро самаранок идора намоянд. Маърифати молиявӣ на танҳо барои як шаҳрванд балки барои соҳибкорон ва идоракунии амин давлатӣ хело ҳам зарур мебошад. Унсурҳои маърифати молиявӣ аз инҳо иборат мебошад ва дар ин сатҳ ба воситаи ин унсурҳо яъне пурқувват гардонида мешавад. Ба ин унсурҳо дохил мешавад яъне идоракунии даромад ва хароҷотҳо, истифодаи воситаҳои молиявӣ, масалан кортҳои бонки суғурта, қарзҳо ва ғайраҳоро дар бар мегиранд. Инчунин риояи меъёрҳои қонунгузорӣ ки дар боло қайд намудам. Фарҳанги андозсупорӣ бошад маҷмӯи донишу малакаву муносибатҳое мебошад ки вобаста ба иҷрои уҳдадориҳо равона карда шудааст. Вақте ки фарҳанги андозсупорӣ баланд мегардад, сатҳи даромади буҷети давлатӣ ва рушди устувори амин муносибатҳои молиявӣ мусоидат менамояд. Унсурҳои фарҳанги андозсупорӣ аз инҳо иборат мебошад ва боҷҳоро дар бар мегирад ихтиёран ва сари вақт супоридани андозҳо, инчунин ҳисси масъулият дар назди давлат ва ҷомеаро мефаҳмонад. Маърифати молиявӣ ва фарҳанги андозсупорӣ ин ду рукни муҳими пешрафти иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҳар як кишвар ба ҳисоб меравад ва ташаккули ин ду мафҳум на танҳо барои худи шаҳрвандон балки барои давлат ва ҷомеа хело аҳамияти калон дорад. Метавонад ки ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намояд ва инчунин сатҳи некуаҳволии мардумро бештар намояд, фаъолияти иқтисодӣ ва инчунин соҳибкорони хурду миёнаро тақвият диҳад ва заминаи андозбандии миллӣ мустаҳкам гардад, устувории буҷет тақвият ёбад, инчунин устувории иқтисодии кишвар рушд ёбад. баъзан мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки боҷҳои давлатие ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат муқаррар шудааст, аммо шаҳрвандон вақте ки онро пардохт менамоянд дар дилхо мақомоти ваколатдори давлатӣ барои гирифтани ягон ҳуҷҷат ё дигар масъалаҳои дигар вақте пардохт мекунанд, аммо аз ҷониби худи шахсони мансабдор ё ки хизматчиёни давлатӣ иловатан маблағҳои пулӣ ғайринақдӣ талаб карда мешавад. Хусусан мо як шикоят низ аз вилояти Суд гирифтем ки барои иваз кардани номунасаби шаҳодатномаи фарзандаш дар баробари оне ки маблағи муайян намудае ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи он чорчӯбаи қонунгузорӣ муайян намудааст, инчунин корманди сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ аз вай маблағи иловатан талаб намудааст. Яъне дар ин ҳолат шаҳрвандон бояд чӣ кор кунанд ва ба куҷо муроҷиат намоянд? Дар ин масъала дар моддаи 541 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ба ин масъала оварда шудааст риоя накардани талабот дар бораи яъне тариқи ғайринақдӣ пардохт намудани хизматрасонии давлатӣ ва пардохтҳои хизматрасониҳои амин ҳатмии давлатӣ. Вобаста бар ин яъне кормандони вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ гирифтани пули нақд ки таъиноти он ба таври ғайринақдӣ муайян карда шудааст, масалан барои додани иҷозат ва иҷозатнома пардохт ва инчунин дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет ҷаримаҳо, маблағҳои суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар хизматрасониҳои давлатӣ мебошад ки вобаста ба ин дар асоси риоя накардан мувофиқи ҳамин моддаи 541 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ аз 10 то 20 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима пешниҳод карда мешавад. Вақте дар ҳолати коррупсионӣ ки аз ҷониби кормандони вазорату идораҳо ба ғайр аз амин маблағҳои ғайринақдӣ боз маблағҳои иловагӣ талаб карда мешавад, онҳо метавонанд ки ба телефонҳои боварии вазорату идораҳо вобаста ба ин масъала муроҷиат намоянд.
تشکر. از نگاهی روند امروز جامعه شهروندی پرداخت‌های غیرنقدی از نقدی چی افضلیت و برتری دارند؟ در رشد اقتصادیات ملی پرداخت‌های غیرنقدی از پرداخت‌های نقدی خیلی هم افضلیت‌های زیاد دارند که تحت سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان صورت گرفته است و با تصویب رسیدن قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره استراتژی رشد نظام پرداخت‌ها برای سال‌های 2015 و 2025 را در بر می‌گیرد که با این مسئله نیز اهمیت خیلی مهم دارد. یعنی باید گفت که همین پرداخت‌های غیرنقدی نسبت پرداخت‌های نقدی افضلیت‌های زیاد دارند. از این لحاظ گردانیدن روندهای پرداخت‌ها پیش از همه اهمیت خاصی و بلند برداشتن اقتصادیات دولت میباشد. استفاده واسطه‌های پرداخت‌های غیرنقدی هنگام انجام دادن پرداخت خدمت‌رسانی دولتی نیز خیلی آسان مساعدت می‌گردد. به عبارت دیگر پرداخت‌های غیرنقدی یعنی گزارش به این پیش از همه برای دسترسی اهالی به خدمت‌رسانی‌های مالیوی و خدمت‌رسانی بانکی، پیدایش امین زمینه‌ها یا برنامه‌های نوی تلفنی، بلند برداشتن سوادناکی مالیوی اهالی تأثیری مثبت می‌رساند. یکی از عامل‌هایی که کشور رشد کرده است در سمت استفاده پوره نظام پرداخت‌های غیرنقدی موافق گردانیده است. محض استفاده پرداخت‌های الکترونی با واسطه تلفن‌ها موبیلی و برنامه‌های مخصوص گردانیده شده پرداختی به حساب می‌رود. رشد نظام پرداختی غیرنقدی برای جاری کردن تکنولوژی‌های معاصر رقمی جهت بلند برداشتن حس پولی نقد در معاملات، گزارش به این نظام و یا پیش از همه برای دسترسی اهالی به خدمت‌رسانی‌های بانکی، پیدایش زمینه‌ها و یا برنامه‌های نوی تلفنی، بهتر گردیدن خدمت‌رسانی‌های بانکی، بلند برداشتن سوادناکی مالیوی اهالی شرایط مساعد فراهم می‌آورد. همزمان وسعت دادن پرداخت‌های غیرنقدی با مستحکمی نظام مالیوی، سوبیکت‌های خواجگیداری، کم شدن حجم اقتصادی پنهانی، اینچنین افزون گشتن منبع‌های اندازبندی، صرفه وقت، کم کردن خراجات هنگام اجرای عملیات و بهتر شدن شفافیت اقتصادیات از جمله عملیات در بخش مالیه مساعدت می‌نماید. یکی از عامل‌هایی که کشورهای رشد کرده در سمت استفاده پوره نظام پرداخت‌های غیرنقدی موافق گردانیده شده است، محض استفاده پرداخت‌های الکترونی با واسطه تلفن‌های موبیلی و برنامه‌های مخصوص گردانیده شده پرداختی به عمل برآورده شده است. رشد نظام پرداختی و حساب برابرکنی‌های غیرنقدی در رشد با سرعت جمهوری تاجیکستان خیلی هم مساعدت می‌نماید و اینچنین در رشد استراتژی سیاست پولی قرضی جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2021-2025 معین گردیده است. علاوه بر این، به راه ماندن پرداخت‌های غیرنقدی برای پیشگیری کردن عامل‌های انسانی هنگام اجرای عهده‌داری‌های خدمت‌رسانی و اینچنین رشد اقتصادیات مملکت، جلب سرمایه‌گذاران وطنی و خارجی که اینچنین بلند برداشتن مقام جمهوری تاجیکستان یعنی کشورمان در سطح بین‌المللی خیلی هم مساعدت می‌نماید. با نظرداشت این جهت وسعت دادن پرداخت‌های غیرنقدی در بخش دولتی، فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره تدبیرهای وسعت دادن امین حساب برابرکنی غیرنقدی 22 ایون سال 2023 قبول کرده شد. از سنه 1 آگوست سال 2023 باشد پرداخت‌ها امین اندازها باج‌های دولتی امین خدمت‌رسانی‌های کمونالی، خدمت‌رسانی‌های طبی و دیگر امین خدمت‌رسانی‌های دولتی از جانب وزارت و اداره‌ها و تشکیلات‌های دولتی در مجموع خدمت‌رسانی‌های موزناک دولتی باید طریق غیرنقدی عملی کرده شوند. موافق همین فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره وسعت دادن حساب برابرکنی غیرنقدی، شهروندان باید در همه پرداخت‌های بانکی، اینچنین خدمت‌رسانی‌های دولتی و خدمت‌رسانی‌های کمونالی، خدمت‌رسانی‌های طبی می‌توانند که باید سپردن پرداخت‌های غیرنقدی را به راه مانند. مورد ذکر است که در شرایط امروزه در جهان امروز همین
نظام پرداخت‌های غیرنقدی با سرعت جریان دارد. بخصوص در مملکت‌های اروپا از جمله اسلندیا، آلمان، استرالیا، لیتوا و شویتسیا و دیگر همین دولت‌های جهان پرداخت‌های نقدی از بین رفته ایستاده است و آنها یعنی تمام خدمت‌رسانی‌های خود را به طریق غیرنقدی به عمل برآورده ایستاده‌اند. جهت баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ то куҷо метавонад имтиёзҳое ки имрӯз аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян гардидааст яъне нақши муассир дошта бошад? додани имтиёзҳо яке аз роҳҳои баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ ба шумор меравад, яъне андозбандӣ дар шароити муосир аз сатҳи фарҳанги андозсупорӣ андозпорандагон ки бисёр ҷиҳат рафтори андозӣ ҳамаи иштирокдоронро ба амал меоварад муайян гардидааст. рафтори андозии андозпорандагон бо арзишҳои муайян аз ҷумла бо меъёрҳои ҳуқуқӣ, ҳавасмандгардониҳо ва ғайраҳо ташаккул ёфта истодааст. додани имтиёз низ яке аз амин роҳҳои баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ ба шумор меравад. имтиёзҳои андозӣ афзалиятҳое ба шумор мераванд ки дар кодекси андозии ҷумҳурии тоҷикистон ва шаҳрномаҳои байналмилалии ҷумҳурии тоҷикистон, шаҳрномаҳои байналмилалие ки тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст муайян гардааст. ба имтиёзҳои мазкур аз ҷумла бе ягон таъсири манфӣ ба андозпорандагон яъне имтиёздор додани имконияти напардохтан ё дар ҳаҷми камтар ё дар муҳлати нисбатан дертар супоридан андоз дохил мешавад. ба ин васила метавонанд ки масъулияти баланди амин фарҳанги андозсупорӣ нисбат ба шаҳрвандон зиёд гардад. дар ҳолати қабули пардохтҳои нақдӣ гуфтем, яъне аз ҷониби шаҳрвандон ва ё риоя нагардидани тарзи қабули он аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ қонунгузори кишвар чӣ чораҳо метавонад андешида бошад? ба ин масъала кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ чунин оварда шудааст. дар моддаи 541 он вобаста ба риоя накардани талаботҳое ки ҳукумати кишвар муайян кардааст, яъне пардохтҳои ғайринақдӣ ва дигар масъалаҳое ки онҳо риоя наменамоянд, метавонад ки чӣ аз ҷониби кормандони вазорату идораҳои дахлдор ва чӣ аз ҷониби шаҳрвандон бояд ин риоя карда шавад. дар ҳолати риоя накардан ба ин масъала аз 10 то 20 нишондиҳанда ҷарима муайян карда шудааст. масалан агар худи шаҳрванд низ барои пардохтҳои ғайринақдӣ, яъне ки агар пардохти ғайринақдӣ накунаду масалан пардохти нақдӣ намояд ба тариқи нақдӣ бошҳои давлатӣ ва дигар пардохтҳое ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат имрӯз муайян гаштааст, яъне талаботи қонунгузорӣ дахл дорад ё ки на? албатта ҳам барои шаҳрвандон ҳам барои кормандони вазорату идораҳои дахлдор муайян гардидааст аз 10 то 20 нишондиҳанда. маърифати молиявӣ ва фарҳанги андозсупорӣ омили муҳими рушди устувори мамлакати кишварамон ба шумор меравад. баланд бардоштани маърифати молиявии шаҳрвандон ва фарҳанги андозсупорӣ нисбат ба ҳамин пардохтҳои андозҳо ва рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар хело аҳамият дорад. дар шароити ҷумҳурии тоҷикистон ташаккул додани маърифати молиявии шаҳрвандон ва баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ на танҳо зарур аст, балки қарзи ҳар як ҳамин шаҳрвандон ба шумор меравад. ин ду мафҳум дар якҷоягӣ бо ҳам алоқаманд буда барои таъмини устувори иқтисодӣ, адолати иҷтимоӣ ва рушди кишварамон хело ҳам муҳим арзёбӣ мегардад. мувофиқи мақсад мебошад ҳамин барномаҳои таълимӣ ва фаъолияти тарғиботӣ дар сатҳҳои гуногун амалӣ шуда истодааст, аз ҷониби ҳамаи шаҳрвандон бояд риоя карда шаванд. ташаккур барои иштирок ба суҳбат дар барнома. бинандагони азиз, ҳамсуҳбати мо буданд Фарида Одиназода, ҳуқуқшинос, корманди Маркази миллии қонунгузорӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. бори дигар хушомадед ба барнома. бинандагони гиромӣ, ҳадафи асосии барномаи мо баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шумо мебошад. аз ин рӯ бинандаи барномаи мо бошед, то тавонед аз ҳуқуқу уҳдадориҳои хеш бохабар гардед. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба охир мерасад. хайр то барномаҳои дигар, сарбаланду муваффақ бошед.